мавсими 2023-2024 ин ҷашнгирӣ ба анъана даромада истодааст. Ҷуд Беллингем вадастони кушодаи ӯро қариб дар ҳамаи бозиҳои Реал мушоҳида кардан мумкин аст. Нимҳимоятгари англис чунон зебо бозӣ мекунад, ки ӯро муддаии тӯпи тиллоӣ дар мавсими оянда гуфта истодаанд. ҳамдастаҳояш ва намояндагони дигар навъи варзиш бошад, ҷашнгирии хоси ӯро такрор мекунанд. имрӯз ҳамин гуна ҷашнгириҳои хотирмони футболиро бароятон пешкаш мекунем. Дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. Рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. Он ҷо регистратсия осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. Ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд, ки дар аввалин пардохт бо помакоди тачфут ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. Силкаи заруриро дар комментария мегузорем. Ба ҳама муваффақият. Аз Лео Месси оғоз мекунем, ки ба мо хотироти калон гузоштааст. Карьераи ӯ пур аз лаҳзаҳои ҷолиб аст, аммо маҳз як ҳаракатро баъди голзаниаш такрор мекунад. Ангуштонашро буса карда ба ҳаво мебардорад. Ин ба хотири эҳтиром ба бибиаш аст, ки дар кӯдакӣ маҳз ӯ ба тамринҳо Леоро мебурду ба футбол пайваст. Ман яке аз хурдтарин бозингарон будам ва ҳатто сину солам ҳам мутобиқ набуд. Ба ёд меорад Месси. Дар яке аз дастаҳо бозингар намерасид ва бибиам хоҳиш кард, ки маро гиранд. Мураббӣ гуфт, ки мо чӣ хел ӯро ба ҳайат ҷой мекунем. Охир ӯ майдаи бад аст. Бибиам маҷбур кард, то ба ман иҷозаи бозӣ диҳанд. Ҳама ӯро дӯст медошт. Бибиам то маро ба бозиҳо набароранд, ором намешуд. Аз ҳама ҷашнгирии хотирмони Месси ин дар Сантьяго Бернабеу соли 2017 куртаи худро баровардан нишон додан буд. Он голи 500-уми Месси бо пироҳанҳои Барса гашт ва вақти хотирмон барояш буд. Роналду бошад баъди чанд моҳ бо ҳамон усул худро нишон дод. Он бозии ҷавобии Эл Классико дар Камп Nou буд. Ин акнун қисме аз таърихи рақобати бузурги футболӣ байни Месси ва Роналду мешавад. Ин ҷашнгирии Роналду дар тамоми ҷаҳон шинохта шуд. Криштиану суръат гирифта меҷаҳад, дар ҳаво чарх зада си мегӯяд ва ба замин ба таври хос мефарояд. Ин ҳаракат дар тамоми ҷаҳон маъруф шуд. Ин ҷашнгирӣ ба ман муваффақият меорад ва ман аз он истифода мебарам, мегӯяд Роналду. Меми Си бо ҳарфҳои охираш баъди ҷашнгирӣ аз тӯпи тиллоӣ аз ҷониби Роналду соли 2014 ҳам истифода шуд. Чаро маҳз ин хел Си бо забони португалӣ ва испанӣ бале мешавад. Барои ҳамин ягон маънои баҷоие надорад. Бори аввал бо ин стил Роналду дар Майами ҷашн гирифта буд. Финали аввалини ҷоми қаҳрамонҳо. Бозингарон медонанд, ки ман ҳамеша баъди гол задан чунин садоро мебарорам. Ин фишкаи dastavии мо аст. Роналду таърихи ҷашнгириашро чунин шарҳ дод. Ҳамаш аз турнеи амрикоии Реал соли 2011 оғоз шуд. онҷо бозингарон баъди ҳар ҳаракати худ си гӯён садо мебароварданд. Роналду, Бейл ва Бензема голҳоро ин хел ҷашн мегирифтанд. Рамос баъди зарба бо ҷаҳиш, Марсело баъди гузаришҳо, ана Касилас бошад баъди сейфҳо. Аммо ба ҷаҳониён маҳз Роналду инро тренд сохт. ҷашнгирие ки худаш маънояшро мегӯяд. Бори аввал мухлисон чунин ҷашнгириро аз ҷониби Кантана диданд, ки баъди гол ба дарвозаи Сандерленд буд. Кантана бо қиёфаи ором гирдашро нигариста ба ҷамъи мухлисон назар кард ва дастонашро ором ба ҳаво бардошт, ки танҳо ӯ метавонад. Хушомадӣ Шоҳ. Баъдан низ Эрик бо чунин сабк голҳоро ҷашн мегирифт. ҳайрон намешавем, ки баъди хотимаи корнома Кантана дар филмҳо низ нақш офаридааст. чунин ҳунарнамоиро мо танҳо дар иҷрои ӯ дида метавонем. аз ангушти калон то хурдӣ дар вақти ҷашнгириҳо фишкаи Роналдиньо бо хандаю мӯйҳои дароз гашт. рақсҳои Рон вақт ба вақт иваз мешуд, аммо ишораи ангуштонаш тамоми корнома ҳамроҳаш буданд. Рон ин ишораро аз гурӯҳи мусиқачиёни Малехо ёд гирифт. дар консерт ин гурӯҳ ишораи шакаро мекарданд, ки бо ин роҳ Роналдиньо голҳои худро ҷашн мегирифт. ин ишора тамоми вақт маро ҳамроҳӣ мекунад. қоил мешавад Роналдиньо. боз ки баъди голзанӣ сабки хоси ҷашнгирии худро дорад? фикри худро дар комментария қайд кунед ва навори ҷадидро мунтазир бошед.